салом дӯстони арҷманд, хуш омадед ба ютуб канали Самимона ТВ. андешаҳое мавҷуд аст ки Менделеев ҷадвали даврии элементҳои химиявиро дар хобаш кашф намудааст. ин андеша оё дуруст аст ё нодуруст? мо ин лаҳза ҳамин асрорро мекушоем. хушбахтона саҳиҳии қонуни даврии Менделеев тасдиқи илмии худро зуд дар вақти зинда будани олим пайдо намуд. соли 1875 Ҳалли ва соли 1879 Сканди ва соли 1886 Германӣ кашф шуданд ва як қатор хусусиятҳои физикӣ ва химиявии онҳо бо дақиқии баланд муайян карда шуд. тибқи ривоятҳо ғояи мураттабнамоии системаи даврии элементҳои химиявиро Менделеев дар хоб дидааст. аммо худи олим ба хабарнигори ҷаридаи петербургӣ ки дар бораи чӣ тавр пайдо шудани ғояи системаи даврӣ суол карда буд, чунин посух медиҳад: ҳеҷ гоҳ чунин нест. ман дар ин бора беш аз 25 сол фикр кардам, аммо шумо бовар мекунед, нишастам ва ногаҳон барои як саҳифа як миқдор пул пайдо шуд. ҳамзамон бояд қайд кард ки Менделеев дар вақти мураттабнамоии нақшаи қисми дуюми китоби дарсии асосҳои химия соли 1868 ба хусусиятҳои элементҳо диққати махсус дода ба ғояи қонуни даврӣ омад. ҳангоми ҷобаҷо кардани гурӯҳҳои элементҳои аз ҷиҳати химиявӣ ба ҳамонанд, олим қонунияти зеринро дарёфт: агар ҳамаи элементҳои маълум аз рӯи тартиби зиёдшавии массаи атомҳояшон дар як қатор навишта шаванд ва ин қатор бидуни тағйири тартиби ҷобаҷогузорӣ ба даврҳо тақсим карда шавад, он гоҳ гурӯҳҳои аз рӯи хосияти химиявӣ мушобеҳ аз ҳам фарқ карда мешаванд. ҳамин тавр кашфи қонуни даврӣ ва сохтани системаи даврӣ на танҳо барои химия, физика ва дигар илмҳои табиатшиносӣ, балки барои фалсафа ва умуман барои дарки олам низ аҳамияти бағоят бузург дошт. зеро дар асоси қонуни даврӣ як қатор элементҳои нав кашф гардиданд ва раванди мазкур ҳанӯз ҳам таҳқиқ мешавад. мо дар ин навори кӯтоҳ асрори дар хобаш кашф кардан ё накардани ҷадвали даврии элементҳои химиявиро аз ҷониби Менделеев кушодем. фикр мекунем ҷолиб буд ва моро ҳамроҳ будед.